ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб ҳама кас асозен хубен. Ирӯз 19 октябри соли 2024 шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. 9 дона хона қабул кардам. 1 дона эълон баъри шумо дӯстон тамошо кунен. дар шумо замин, мошин, хона, квартира чизе боша рӯй кунен, дар WhatsApp рӯй мекунен. мақсад мо реклама мекунем, навори баднана фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастаем. 3 ёки 4 квартира фурӯшӣ аз Душанбе. ҳавзи моҳигирӣ, замини хоҷагӣ, деҳқонӣ рӯй кардан, 1 дона асраҷӣ арзонак рӯй кардан. дар ноҳияи Фархор хона бо нархи 80,000 сум астай. дар Регари Пешна хона бо нархи арзон астай. дар Данғара хона бо нархи 105,000 сум астай. хоб тарафҳои Гулистон, Қайроқум дорем дӯстон азиз. хулас навори зур беҳтарин хонаҳо ҳамаш пашти арзон баъри шумо то охир тамошо кунен. ака лайко рамонен, подписатсия кунен. ана ак эълонамо сар мекунем бачаҳо. бародароҷони азиз, касоне ки дар Росия қарор дорен кору фаъолият мекунен, шумода билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp бародар мо далер муроҷиат кунен. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёр мекунанд. ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор метавад. шумо як сурати 3/4 рӯй мекунед аз миён боло. акай далер дар хизмати шумо ҳай. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯ тайёр мекунанд. ба дили пир дар WhatsAppшон аз номи канали мо муроҷиат кунед бачаҳо, зангш бизанем. мегзарем ба аввалин замини фурӯшии хоҷагии деҳқонӣ. замини хоҷагӣ бо ҳавзи моҳӣ якҷоя дар ноҳияи Вахш, совхози Ангурбоғда қарор дорад. ҷамоати 20-солагии Чорбоғ. 1 гектара 36 сотих масоҳати замин. нарх 180,000 сум. дохили ҳамин 1,36 40 сотихаш ҳавзи моҳӣ кардагай. 4 намуди моҳӣ дора бачаҳо, зинда. ина занг бизанен, маслиҳат кунен. 2 намуди бизнес. мақсад заминшон калон 40 сотихша ҳавзи моҳӣ кардан. рақамҳои дастӣ WhatsApp ҳарҷа занг бизанен. ягон мошин боша маслиҳат мекунем меган. занг бизанен. мисол ҳавзи моҳӣ қатъяй ёки замини хоҷагӣ қатъяй ёки ҳардаш қатъяй, кадом намуди вариант маъқул боша ихелам маслиҳат мекунем меган. замин хоб сертификат дорад, ҳуҷҷат документ дора, маълумоти пурра оиди замин ва ҳавзи моҳӣ занг занен акақа чахчах кунен. мегзарем ба дуюм астраҷии фурӯшӣ. Opel астраҷӣ астае ки дар кузови хетчбек. объёмаш 1.6 простой коробкаш механика. соли баромад 2000 мордаи нав. дар шаҳри Душанбе бо нархи 60,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. салон кожа, мошинча ҳолати хуби техникида қарор дорад. хоб дараҷаи олӣ, салон тоза кожни, документҳо тамом шидагиай, мотор коробка ходовой чотка. мошин мақсад айб надора. худум дар Росия қарор дорам, мефурӯшемша бо нархи 60,000 сомонӣ арзоншам мекунем мегӯяд. астраҷи хетчбек харам ҷа бошен агар ина занг занен акақа чахчах кунен. реклама ака нозима то охир тамошо кунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин эълони ирӯза. эълона гӯш кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, мегам мада хона дар курай ё ин ки временка ҳам боша мешавад. 2 ё 3 сотих замин масоҳат дошта боша ҳадди ақал. аз тарафҳои 7-9 километр или бозорчаи Ховарон боша мешавад. мақсад ки ҳар моҳа метавонам $500 супорам. бачаҳо, касоне ки дорен агентствоҳо, хоб соҳибмулкҳо, кадомитон дорен,
ҳастай хонаҳое ки ипотека бефоиз аму нафаро занг занед апара маслиҳат кунен мегиранд. Шумо дам шанси беҳтарин, афадам шанси зур. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ шаҳри Кӯлоб чармгарони поёнда қарор дорад. ин ҳами состояние кардагианша барои 5 хона мақсад ба семинблок хонара бардоштагианша сохтмони нотамоми нопурра. иса фундаменто бо далши рехтагии тайёр 5 дар хона 8 сотих масоҳат 170,000 сомонӣ бо арзониш мекунанд. савдои соз дора конкретни харидоро ина маслиҳат кунед. шаҳри Кӯлоб чармгарони поён 1,78 сотих масоҳат пеши масҷид қарор дорад. хоб дуэтажа ошхона алоҳхона фундаменту рехтагии тайёр боз муомилаи хубам дора. дар пеши масҷид қарор дорад. соседо ҳама инсониятро хуб мега. хоб маълумоти пурра занг занед хона дар байни деҳа ҷои соз ҷои обод зангават кунед хитонбо маслиҳат кунед мағрур боша бигиринша лайко рамонед подписатсия кунед нашоти хона занг занед бародара бо видеонавори дигарошам роитон мекунанд. панҷумин квартираи фурӯшӣ. хоб дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Зарафшон 24 дукомната 46 метри квадратни хона дар 15 этаж. хоб дукомната 46 метри квадрат нархи хона 450,000 сомонӣ. рақамҳои дастӣ 296 ахираш ёки ватсапшон +1 914 занг занед. хона дар Зарафшони 24 мегӯяд дар 15 этаж. масъалаи об свет проблема надорам. хона замонавӣ документу 100%. дар наздикиш мактаб мағоза аптека беморхона ҳамашон пашти ҳастай. хона камбуд надорам. 450 ремонти замонавӣ хуб маслиҳати хубам мекунем ша меган. касе ки конкретни харидора занг занад фақат маслиҳат. шашумин хонаи фурӯшӣ. абоз квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино маҳаллаи Навбаҳор 3 этажа 3 этаж 1 комната 34 квадратни метр. нархи квартира 280,000 сомонӣ. нафарое ки эълон дар кораи шумода ранги ҳамо бародарое ки эълон мекунем заминшон дар кораи хонашон дар кораи дар ватсап монависем дар комментария нанависем бардор азиз. фақат шумо тариқи эълон заминтона ёфта метонед. заминҳо бисёранд. ҳисоби ки мо қабул намекунем ҳисоби ки кам рӯӣ мекунанд ба ҳамон хотир хеле яка фурӯшаш рӯйрӯз мумкин нест ку ба ҳамон хотир фақат тариқи эълон ёфта метонед. дӯстон ҳаматон меёбед заминои хостона ҳамин ки реклама мумкин нест. дӯстон азиз нашоти хона 280,000 сомонӣ ватсапшон ахираш 1414 занг занед пеши канишкаи 54. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе 21 этаж дом селиф дора мега. хоб бахши 21 этажа дар 14 этаж қарор дорад. 3 комната 85 квадрат 800,000 сомонӣ. дар 14 этаж доми 21 этажа шаҳри Душанбеда 800,000. рақамҳои дастӣ 0017 ватсапшон 269 занг занед. молодёжный театр дом новостройка ба доллар 72,700 ба рубл 6,660,000 рубли русӣ бо савдо мешавад. ремонти евроремонт техпаспорт дорад. документу 100%. маълумоти пурра занг занед. лайко рамонем бачаҳо абратски фақат чанд метонед лайк бизанед. хай подписатсия кунед бо зур мешавад. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки дукомната масоҳати 8 сотих ноҳияи Данғара бульёни поёнда қарор дорад. бачакҳои Данғара ҷаи тамошо кунед 105,000 хеле хона намеомуман. рақамҳои ватсап 43 43 занг занед. дукомната гирди ҳавли маҳкамае бо муомила дора. кампер сарусмашинамачи азиз бо муомила дора. мақсад Данғарада бульёни поён маълумоти пурра занг занед. аммо комментарияда нависен аз куҷо то чанд сума шумо дар хона дар курай, кадом маркаи хонаҳо дар курай, замин дар курай, квартира дар курай.
или аренда дар кора чизе дар кора нависонед, навори бадна ҳаракат мекунем ки аз рӯи комментҳои шумо навор кунем бачако. наҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 5 сотих 4 комната 5 сотих масоҳат. хоб Гулистон, Қайроқумда, Ҷайрухдарон гуфтани адрес бачако 150 000 сом. Вона полни подвал. Ака нигоҳ кунед пол. дом зур мега, беҳтарин дом. ҳамсояҳо соседои беҳтарин. ҳамаш падрияд фасон хушрӯ кардагӣ. ремонтҳои хона ҳам бад нестай. маълумоти пурра занг бизанен, маслиҳат мекунем, бо камбеш савдои хуба мекунем меган. худотон дӯстон, ами тарафҳо касоне ки хонахар ҳастен занг занен. ҳастаи нафаре ки аз тарафҳои Гулистон, Қайроқум бошаву моро тамошо кунанд бачакои азиз. лайкҳо рамонен, подписатсия кунен, роӣ кунен нафаре ки хонахар ҳастанд. каналам метавонен тавсия битен баъзе нафаре ки хона мехаранд. даҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дукомнатни квартира дар 8 этаж 58 квадратни метр шаҳри Турсунзода, Регари Пешина дар 1 микрорайон қарор дорад. ана ҳамин домда хона мега айни ҳол қарор дорад. 8 этаж последний этажда қарор доштааст. худотон бо бачако бародари азиз маслиҳат кунед, рақамҳои 76 76 76 ахирашда занг бизанед. дукомната 8 этаж 58 квадрат. хоб 1 микрорайон пушти нури хуҷандида ҳамин квартира қарор дорад. маълумоти бештар худотон дӯстон метавонед занг бизанед. бошад маъқул шава бигирен ша 150 нархи созай. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната масоҳати 8 сотих ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсувда қарор дорад. бо нархи 80 000 сомонӣ савдо карда мешавад. рақамҳои дастӣ 917 01 28 39 да занг мезанед, маслиҳат мекунед. хона дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қизилсув, 2 дархона, 1 веранд. ҳамаи шароитош ҳастай. оғили 11 ба 4 метра дора, свет, об дора, мактаб дар қарибишай, поликлиника қарибиштай. мақсад нависонен конкретни хонахаро бо савдои хуба мекунемша. ҳами қайёфтем, ҳами қароимон кардан дӯстони азиз. камубеш хатогиҳо дар рафти навош дестай, бахшиш, ҳар хел овозҳо ҳастанд. узраи ҳамаи шумо. хулас рӯзе мешавад навор соз, рӯзе мешавад навор камбеш камбуд дора. ҳамаша дӯстон қабул кунен. навор тамом шид, номеро барои реклама кардан мошин, замин, хона чизе бошад дар ватсап онроӣ кунед. навори баъдна реклама карда фурӯшта мегзорем. ҳамин лайкотуна монен, подписатсия кунен, подписатсия. комментарияда нависен ки то охир тамошо кард, мо то охир тамошо кардем нависонен. хулас зиндаву сарбаланд бошен. боқӣ дар амони худо то навори баъдна бачаҳои азиз. майли.